салом шунавандагони азиз, нашри навбатии барномаи иттилоотии хабарро мустақиман рӯи мавҷи радиои Моҷир мешунавед. Имрӯз 23 марти 2020 сол рӯзи душанбе аст. русия алоқаи ҳавоиро бо баъзе аз кишварҳои осебпазир аз коронавирус бо сабаби таҳдиди паҳншавии барзиёди ин эпидемия қатъ мекунад. гуфта мешавад ки парвозҳо 23 март бо қарори росавиатсия ҳамчун як қисми фармони ҳукумати русия дар бораи чораҳои маҳдудкунанда рӯи даст гирифта шудааст. аз соати 12 шаби вақти Москав рӯзи 23 марти соли 2020 маҳдудияти муваққатӣ барои интиқоли мусофирбар тариқи ҳавопаймои мусофиркаш аз қаламрави русия ба қаламрави баъзан аз давлатҳои хориҷ ҷорӣ карда мешавад. омадааст дар хабар. ҳамзамон парвози мунтазам аз Москав ба пойтахтҳои дигар кишварҳо барои мусофирон боқӣ мемонад, аз ҷумла ба Алҷазоир, Аммон, Амстердам, Боку, Берлин, Бишкек ва чанде аз кишварҳои дигари Амрикои Лотинӣ ва Африқо. ғайр аз ин парвозҳои чартерӣ барои баргардонидани шаҳрвандони русия аз кишварҳои дигар анҷом дода мешавад. тибқи маълумоти созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ то ба ҳолати бегоҳии рӯзи 12 март дар 189 кишвари дунё 338 000 нафар ба коронавирус гирифтор шуда, қариб 97 000 нафари дигар аз коронавирус шифо ёфтаанд. сокинони аз 65 сола боло ва мубталои бемориҳои музмин аз 26 март то 14 апрел бояд дар хона бошанд ва бе зарурат ба берун набароянд, гуфтааст раиси шаҳри Москав Сергей Собянин. шаҳрдори Москав гуфтааст ки нафарони гирифтори бемориҳои музмин аз қабили бемории қанд, роҳҳои нафас, бемориҳои гурда, саратон, инчунин сақтаи дил ё ин ки бемориҳои шуш хоҳиш карда мешавад ки барои ки ба кор нараванд ва бе зарурияти лозимӣ аз хона ба берун набароянд. Сергей Собянин аз ҳама кордиҳандагоне ки коргарони аз 65 сола боло доранд хоҳиш кардааст ки чунин нафаронро ё ба рухсатии меҳнатӣ ё ба рухсатии беморӣ бо пешпардохти маблағи муайян аз кор муваққатан озод кунанд. ҳамчунин аз ҳисоби буҷаи Москав ба чунин ашхос 4000 рубли ҳамчун кӯмак маблағ фиристода мешавад. хабарҳои рӯзро мустақиман рӯи мавҷи радиои Моҷир мешунавед. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон ба шаҳрвандон дар бораи баста шудани ҳамаи 16 нуқтаи гузаргоҳҳо дар сарҳади Тоҷикистону Ӯзбекистон аз 23 март хабар додааст. бо мақсади пешгирии паҳншавии коронавирус аз 23 март ҳаракати сокинон дар тамоми нуқтаҳои сарҳади байни Тоҷикистону Ӯзбекистон боздошта мешавад. шаҳрвандони Тоҷикистон тавассути SMS паёмак огаҳии дахлдорро аз вазорати корҳои дохилӣ дарёфт карданд. дар ин хусус Спутник Тоҷикистон хабар дод. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба сокинон ва шаҳрвандони хориҷӣ иттилоъ медиҳад ки бо мақсади пешгирии паҳншавии коронавируси COVID-19 аз соати 6 субҳи рӯзи 23 марти соли 2020 ҳама намуди ҳаракати шаҳрвандон аз сарҳади Тоҷикистон ва Ӯзбекистон ба истиснои мошинҳои боркаш муваққатан боздошта мешавад, гуфта шудааст дар хабар. қаблан мақомоти Ӯзбекистон иттилоъ дода буданд ки ҳама гузаргоҳҳои сарҳади Ӯзбекистон аз соати 12 шаби 23 март барои ҳама шахсон баста мешавад ба истиснои шаҳрвандони хориҷӣ ки мехоҳанд тарки ин кишвар кунанд. қаблан хабар дода шуда буд ки коронавируси нави COVID-19 дар 2 нафари дигар дар Ӯзбекистон ошкор шуда шумораи умумии мубталоён дар ин кишвари Осиёи Миёна ба 45 нафар расидааст. аз оғози соли 2020 аз Тоҷикистон беш аз 12.8 миллион тонна бор интиқол дода шудааст ки нисбат ба соли гузашта ин рақам 9% афзоиш ёфтааст. хабар медиҳад агентии омор.
дар тӯли моҳҳои январ феврали соли ҷорӣ дар тоҷикистон ба ҳама намуди нақлиёт 12.8 миллион тонна бор интиқол дода шудааст, оварда шудааст дар хабар. طبق معلومات агентии омори назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар давраи ҳисоботӣ тавассути роҳи оҳан 955 ҳазор тонна бор интиқол дода шудааст ки ин нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 13.6% зиёд аст. зиёд аз 11.9 миллион тонна бор бо роҳи автомобилӣ интиқол дода шудааст. нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта афзоиши гардиши бор тавассути роҳи заминӣ 8.7% ташкил медиҳад. тақрибан 92.6% ҳаҷми умумии борҳои интиқол додашуда ба нақлиёти автомобилӣ рост омадааст. иттилоъ медиҳад агентии омори назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон. хабарҳои рӯзро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. садри аъзами олмон Ангела Меркел бо сабаби хатари сирояти коронавирус худро аз ҷомеа канор гирифта ва ба карантини 2 ҳафтаӣ нарафтааст. гуфта мешавад ки раҳбари кишвари олмон ихтиёран дар карантини хона буда вазифаҳояшро тариқи фосилавӣ иҷро мекунад. аз ҷумла бо ҳайати ҳукуматаш тариқи лайв онлайн маҷлисҳо ва машваратҳо мегузаронад. ҳамчунин натиҷаи дастуру супоришҳояшро тариқи лайв онлайн аз вазирони кишвараш ҳисобот қабул мекунад. Ангела Меркел ин тасмимро ба хотири оне амалӣ намудааст ки табиби шахсии ӯ 20 март ба коронавирус гирифтор шудааст. аз ин рӯз садри аъзами олмон хостааст ки ҷиҳати эҳтиёт аз панҷшанбеи коронавирус хубтар аст ки дар хона 2 ҳафта карантин бигирад ва вазифаҳояшро ба таври мушаххас бо тариқи интернет анҷом диҳад. қаблан сарвазир ё худ садри аъзами олмон Ангела Меркел чораҳои шадидро дар ин кишвар бо сабаби панҷшанбеи коронавирус эълон карда буд. тибқи фармони ӯ дар олмон танҳо роҳ рафтан иҷозат дода мешавад ва наздик ба бегунагон дар фосилаи то 2 метр манъ аст. ҳамчунин ҳама тарафхонаҳо ва қаҳвахонаҳо дарҳои худро барои мизоҷон бастанд. дар айни замон олмон аз рӯи шумораи ҳолатҳои гирифтории коронавирус дар ҷаҳон ҷойи панҷумро ишғол мекунад. тибқи омори вазорати тандурустии ин кишвар дар 24.7 ҳазор сокини олмон коронавирус ба қайд гирифта шуда 92 нафар қурбонии ин беморӣ дар олмон гаштаанд. аз олмон меравем ба покистон. тибқи иттилои вебсайти урду пайнт шумораи гирифторони коронавирус дар покистон 799 нафарро ташкил додааст. тибқи иттилоъ шумораи аз ҳама зиёди панҷшанбеи коронавирус дар вилояти синд 352 нафар, дар вилояти панҷоб 225 ҳолат, дар балуҷистон 108 ва дар гилгит балтистон 71 нафар ва дар шаҳри исломобод пойтахти ҷумҳурии исломии покистон 11 ҳолат ба қайд гирифта шудааст. токунун дар покистон аз коронавирус 5 нафар ҷон бохтанд. мақомоти вилояти панҷоби покистон пас аз он ки шумораи гирифторони коронавирус дар рӯзи якшанбе 22 март 70 нафар афзоиш ёфт, дар ин вилоят ҳолати фавқулода ҷорӣ карданд. маъмурияти шаҳри исломобод бошад ҷамъшавии оммавиро дар шаҳр манъ кардааст, аммо ин тасмим ба фаъолияти истгоҳҳои сӯзишворӣ, мағозаҳои хӯрокворӣ ва дорухонаҳо дахл надорад. сарвазири покистон Имрон Хон аз шаҳрвандони кишвараш даъват кард ки дар хона монанд ва бидуни ниёз ба берун нараванд ва инчунин ҳукумати онҳоро дар мубориза бо коронавирус дастгирӣ кунанд. дар ӯзбекистон мақомоти ҳифзи ҳуқуқ нисбати як нафаре ки аз карантин фирор кардааст парвандаи ҷиноӣ оғоз карданд. вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии ӯзбекистон хабар медиҳад ки парвандаи ҷиноятӣ аз ҷониби раёсати тафтишотии ниҳод кушода шудааст. гуфта мешавад ки тибқи қоидаҳои ҷоригардида як мусофири аз Русия омадаро таҳти карантин дар беморхонаи кӯдакона ҷойгир карданд, аммо он нафар хилофи дастурот амал намуда аз карантин фирор кардааст ки хавфи зиёдшавии коронавирусро
ба миён овардааст. баъди фирор табибон ба мақомоти прокуратура хабар доданд. طبق супориши мақомоти додситонӣ кормандони полис нафари гурехта аз карантинро дар ҳудуди ноҳияи шофикорони вилояти бухоро дастгир намуда ҷиҳати анҷоми давраи карантинӣ ба беморхона маҷбуран интиқол доданд. мақомоти тафтишотӣ мегӯянд ки кирдори он нафарро ки аз он ном намебаранд дар доираи талаботи моддаи 257 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии ӯзбекистон вайрон кардани қонунгузории санитарӣ ё қоидаҳои мубориза бар зидди эпидемия тафтиш хоҳанд кард. дар ӯзбекистон аллакай ин ҳолати дуввуми гурези одамон аз карантин мебошад. аз ин пеш дар вилояти самарқанд як нафар низ аз беморхона фирор карда буд ки мақомот онро дар тошканд дастгир намуда таҳти карантин қарор дода буданд. норвегия ният дорад ки таҳти сарпарастии созмони милали муттаҳид як хазинаи глобалӣ оид ба мубориза бо коронавирусро созмон диҳад. бунёди байнулмилалӣ таҳти сарпарастии созмони милали муттаҳид метавонад устувории шарикони моро таъмин кунад ва барои муассир кардани кӯшишҳои тамоми кишварҳо дар мубориза бо коронавирус кӯмак кунад, гуфтааст вазири корҳои хориҷии Норвегия Инни Эриксен Сориде. бунёдро метавон дар мисоли як фонди дигаре таъсис дод ки соли 2014 барои мубориза бо эбола таъсис дода шуда буд ва фаъолияташ хеле муваффақ буд. дар замони буҳрони ҷаҳонӣ ҳоло ҳамкориҳои байнулмилалӣ аҳамияти бузург доранд. мо аз он хавотирем ки ин вирус ба кишварҳои тараққӣ карда истодаи дорои системаи заифи тандурустӣ чӣ гуна таъсир мерасонад, илова кардааст вазири корҳои хориҷии Норвегия Инни Эриксен Сориде. шунавандагони азиз, нашри навбатии барномаи иттилоотии хабарҳо мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир шунидед. барномаҳои дигари мо идома доранд. моро ҳамроҳӣ кунед. саломат бошед.